дуруд ба кулли мухлисони барномаҳои телевизиони варзиш. Фирдавси Хурсанд ҷолибтарин хабарҳоро аз олами варзиш баротон мегӯяд. Рафтем. оғоз мекунем аз ҷолибтарин воқеаи футболи ин ҳафта. бозии мунтахабҳои Исроил ва Чехияро дар доираи рақобатҳои Лигаи Миллатҳо дидед? барои ман тамоман муҳим нест ки Чехия бурид ё Исроил. ҳарчанд бозӣ ба нафи чехҳо хотима ёфт. барои шумо намедонам, барои ман аз ҳама ҷои ҷолиби ин бозӣ ҳамон нағмаи ба қавли зиётии дарвозабони мардуми яҳуд Офир Марсиано мебошад. дар рафти бозӣ ҳамдастаи ин дарвозабон аз ночорӣ тӯбро ба дарвозабон пас дод ки ӯ зуд ба пеш ҳаво диҳад. ҳаво додан гап аст, ҳатто манъ карда натавонист ва тӯб оҳиста ҳакак аз зери пои дарвозабон гузашту ба дарвоза даромад. ин голи аввали бозӣ буд ки чехҳо бе ягон мушкилӣ ба он соҳиб гаштанд. ҳамин тавр исроилиҳо як гол заданду боз як голи дигар хӯрданд ва бозиро 2-1 бой доданд. агар ҳамон як голи ба қавле аз ҳаво омада намешуд, бозӣ мусовӣ буд. ин кори кардаи дарвозабон як чизро ба хотирам овард. дар деҳа аз ночорӣ ягон одами наметавонистагиро дарвозабон мемонӣ ку чӣ зарбае ки зани гол шудан мегирад. унҷо аз ҳама вазифаи пас дарвозабонӣ аст ку. нархи Эден Азар дар бозори трансферӣ 90 миллион евро поён фаромад. бо баҳогузории пойгоҳи Трансфермаркт Эден Азар баъди гузаришаш ба дастаи Реал Мадрид нархаш 90 миллион евро поён фаромад. ба иттилои ин пойгоҳ Азар замоне ки дар Челси бозӣ мекард, аниқтараш мавсими 2018-2019 нархаш то 150 миллион евро боло рафта буд. вақте ки ӯ ба дастаи мадридӣ гузашт, ба мушкилиҳои зиёде аз қабили осеби дурудароз ва сифати пасти бозӣ дучор гардид ки дар аввал ин нархи ӯро ба 120 миллион евро ва баъдан ба 100 миллион евро баробар кард. осебу дурудароз таъсири худро дар ин маврид то ҳадде гузошт ки нархи Азар дар аввали равзанаи трансферии тобистонаи имсола ба 80 миллион евро поён фаромад ва ҳоли ҳозир нархи гузариши Азар медонед чӣ қадар аст? ба 60 миллион евро баробар аст. бо ҳамин тартиб нархи Азар дар бозори трансферӣ дар муддати як сол 90 миллион евро поён фаромадааст. гуфта мешавад ки дастаи Реал Мадрид барои нобарорӣ, осеби дурудароз ва таъсири ин омилҳо ба ҳолати равонии белгиягӣ бо ӯ равоншиносонро ҷалб карданд. дигар бовар кунед, ин проблемаи Азарро на равоншинос ҳал карда метавонад, на муллову табибу каси дигар. ҳамин хел рафтан гирад, ӯро бо нархи 12 000 сомон ба ҳосилоти фархор меоранд. ана тамошо кунед. шарики тамринии Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки Ҷастин Геҷи охирин рақаби Ҳабиб Нурмагомедов хоҳад буд. ҷош Томсон, равзгари амрикоӣ ва шарики тамринии Ҳабиб Нурмагомедов, дар як суҳбати хоса бо рӯзноманигорон гуфт ки чемпиони феълии UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов карьераи варзишии худро нуқта мегузорад, ба шарте ки Ҷастин Геҷиро рӯзи 24 октябр мағлуб намояд. охирин хоҳише ки доғистонӣ дорад ин рақобат бо Жорж Сен-Пьер аст. агар дар гуфтугӯ бо Сен-Пьер муваффақ нагарданд, пас тамом. мо бо ӯ чанд маротиба гуфтугӯ кардем, ҳамаи нақшаҳоро кашидааст. рақобат бо Ҷастин Геҷи охирин аст, ба истиснои он ки ягон вақт Сен-Пьер хоҳиши бо ӯ рақобат карданро пайдо намояд. барои ин ӯ ҳатман бармегардад. ҳоли ҳозир ӯ яке аз бузургтарин равзгарон дар таърихи варзишҳои MMA маҳсуб меёбад, гуфтааст Ҷош Томсон. ёдовар мешавем ки рақобати навбатии Ҳабиб Нурмагомедов дар доираи рақобатҳои UFC 254 бо равзгари амрикоӣ Ҷастин Геҷи рӯзи 24 октябри соли ҷорӣ баргузор мегардад. Месут Озил, нимиятгари дастаи Арсенали Лондон, охири моҳи сентябри ҳамин сол миқдори 87 миллион евро маблағ ба сифати бонус гирифтааст. лондониҳо ба хотири садоқат ва моил будани Озил ба дастаи Арсенал мукофотпулӣ медиҳанд. ин дар ҳолест ки Месут Озил тибқи шартномаи ба миёномадаи соли 2018 миёни ӯву даста бояд соҳиби мукофотпулӣ гардад. хотиррасон мешавем ки Месут Озил дар даста аз ҳама маоши баландро мегирад ки маблағи он ба 384 000 евро дар як ҳафта баробар аст. аз гирифтани мукофотпулии Озил дар ин даста то имрӯз касе огоҳ набуд, то замоне ки пойгоҳи иттилоотии The Athletic онро расонаӣ кард. гуфта мешавад ки Озил охирин маротиба моҳи марти соли 2020 бо пираҳани дастаи Арсенал ба майдон баромада буд. шумо фаҳмидед гап сари чӣ меравад? Озил ба хотири садоқат ва моил будан ба даста таи 9 миллион евро мукофотпулӣ мегирад. хайр нестай мо дам ягон мукофотпулӣ акалан 9000 сомон мо ҳам дар чанд даста садоқат дорем ку.
дар Уганда футболбозро то мурдан заданд. дар музофоти ламвои Угандаи шимолӣ фоҷиаи даҳшатангез сар зад. футболбози таҳҷоӣ аз ғояти зарбаҳои сахти ҳамдастаҳош ба ҳалокат расид. ин дар ҳоле аст ки як футболбоз бо номи Черчил Овачи дар бозии дастаҳои маҳаллӣ ба майдон баромад ва дар рафти бозӣ ба иштибоҳ роҳ дод ки ин хатогии ӯ ба гол оварда расонид. ин боиси хашму бадбинии ҳамдастаҳо шуд ва онҳо ба сари Овачи ҳамла карданд. баъди бозӣ Черчил ба сифати қасдгирӣ бо яке аз ҳамдастаҳош бархурд кард ки боз аз ҷониби онҳо мавриди латукуб қарор гирифт. гуфта мешавад ки дар рафти ҷангу хархаша Черчил аз ҳуш рафт ва зуд ӯро ба беморхона бурданд ки баъди чанде ҷони худро аз даст дод. бино ба иттилои Daily Monitor ҳамаи онҳое ки дар ин ҷанги гурӯҳӣ иштирок доштанд барои пурсиш ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурда шуданд. дар Узбекистон таи 120 одамро ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд. медонед барои чӣ? барои ташкил кардани хурузҷанг. дар мо низ камкам ин чиз ба назар мерасад. гуфта мешавад ки дар Узбекистон ташкил сохтани хурузҷанг мамнӯъ нест. инҷо гап сари дигар чӣ меравад? 120 одамро ба он хотир ба шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ бурданд ки онҳо қоидаҳои карантинро вайрон сохтаанд. ин воқеа дар назди яке аз фермаҳои чорвопарварие дар атрофи шаҳри Ташкент рӯй додааст. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои вайрон кардани қоидаҳои эпидемия дастгиршудагонро ҷаримаи молӣ бастаанд ки инро Newsru расонаӣ кард. оҳи хурузҳои бечора ин одамонро гирифт. чаро ду паррандаи бегуноҳро ҷанг мемонед? ҳамаи ҷоизаҳоро Месси гирифтааст, на Гвардиола. ин ҳангомасозтарин хабаре буд ки дар расонаҳои иттилоотӣ таи 2 рӯз шуд чарх мезанад. Феликс Магат, собиқ сармураббии дастаҳои Бавария, Волфсбург, Фулхем ва чанди дигар дирӯз зидди Гвардиола суханҳое гуфт ки моро ба фикр кардан водор месозад. бо диққат гӯш кунед. ҳама ҷоизаҳоро Месси гирифтааст, на Гвардиола. системаи Гвардиола бе Месси он қадар муваффақ нест. агар гапи ман иштибоҳ мебуд, пас Гвардиола барвақт ҷоизаи Лигаи Чемпионҳоро бо дастаҳои Бавария ё Манчестер Сити соҳиб мешуд. дар Барселона бо шарофати Месси ӯ Лигаи Чемпионҳоро соҳиб гашт. Месси натиҷаи бозиро худаш тағйир медод. дар мо мегӯянд ки аз ҳич ячи месозад. хулас Феликс гуфтааст ки Гвардиола чандин иштибоҳие дорад ки ӯро муваффақ нахоҳад кард. ҳеҷ гоҳ. фаҳмидед, Гвардиола мураббии зур нест. зур мешуд баъди барз дар Лигаи Чемпионҳо муваффақ мешуд. ӯ бояд Мессиро раҳмат бигӯяд. Арсен Венгер, собиқ сармураббии дастаи Арсенал, дар мавриди он ҳарф зад ки замоне ҳама чӣ барои гузариши Криштиану Роналду ба дастаи Арсенал омода буд. аммо як масъалае шуд ки моро аз даст додем. акнун гӯш кунед ки Арсени бузург дар ин маврид чӣ гуфтааст. футболбозоне ки бояд ба дастаи Арсенал меомаданд зиёданд, ҳатто аз 50 ҳам зиёд. аз ҳама футболбозе ки барояш то ҳол афсӯс мехӯрам, ин Роналду аст. вақте ки Манчестер Юнайтед бо Спортинг дар ин маврид гуфтугӯ мекарданд, Арсенал низ бо Спортинг гуфтугӯ дошт. инҷо як масъалае шуд ки дар рақобати бадастории Роналду дастаи Манчестер муваффақ гардид. онҳо Карлуш Кейрушро ёрдамчии Алекс Фергюсон интихоб карданд. бо шарофати Карлуш Кейруш ки португалӣ аст, онҳо Криштиануро розӣ карда тавонистанд. ман ҳақиқатро мегӯям, мо воқеан дар ин маврид гуфтугӯ доштем. ӯ ҳатто футболкаи Арсеналро ба даст гирифта буд. ман шахсан худам бо ӯ ва модараш дар як ҷо хӯроки нисфирӯзӣ хӯрдем. аммо афсӯс кор дигар хел ранг гирифт, гуфтааст Арсен Венгер. пиракӣ дид ки Роналду муваффақ шуд, афсӯс мехӯрад. шумо ҳоло бозиҳои Лигаи Миллатҳоро тамошо доред. бозиҳо ҷаззобанд, аммо чаро дар Аврупо онҳое ки бо футбол сару кор доранд ин мусобиқаро бад мебинанд? мо дар боло дар мавриди Арсен Венгер гуфтем, ҳамин хел шароит фароҳам омад ки мо боз бигӯем. пираки ҳамаи суханҳош ҳангома мешавад. акнун бубинед ки ӯ зидди ин мусобиқа чӣ суханҳое тайёр кардааст. моро мебояд ки аз ин мусобиқа ҳар чӣ зудтар халос шавем ва мусобиқае ташкил кунем ки барои ҳама фаҳмо бошад. агар шумо дар кӯча миёни мардум пурсиш гузаронед, намеёбед нафареро ки Лигаи Миллатҳоро фаҳмонда тавонад. моро мебояд ки шумораи мусобиқаҳоро кам намоем. мундиал ва чемпионати Аврупо миёни худ дусолӣ фарқ доранд. ин фосила беҳтарин аст, гуфтааст Арсен Венгер. ман ҳам ба андешаи Арсен ба қавле қуш, чӣ дар кор ин қадар мусобиқаҳои зиёд 2-3 то бошаду зур бошад. ин ПСЖ бовар кунед сару калобаи мардума ба қавле гаранг кард.
یک روز میبینی دیگر چی میگوید، روز دیگر با قول چوم چیزی دیگر میگوید. چند پیش دسته پاریژی در مظهر عموم گفته بود که ما از نقشه خود در مورد به دست آوردن رونالدو گشتیم، با ما رونالدو لازم نیست. امروز سحر بر وقت خبری نو برآمد که پاریژا برای آوردن رونالدو با دسته تورینی در رابطه شدند. گفته می شود که حالا دسته یوونتوس با بحران خرد مالی دچار گردیده است و شاید که معاش سالانه رونالدو را که 31 میلیون است پورا دادن نتوانند. از این رو دسته PSG از این ضعیفی دسته تورینی استفاده بردن میخواهد. ناصر الخلایفی با نمایندگان خود امر کرده است که با کدام قیمتی که نباشد پرتغالی را تا تابستان آینده با دسته بیارید. آنها نیز در این مورد کار برده ایستادند. در مرکز پاریژ الخلایفی دگ کلان مانده است که در آن ستاره بریان می جوشد. با همین تمام، تا دیدار، خیر.